салом дӯстони азиз, имрӯз мехоҳам барои шумо омода намудани як хӯриши бениҳоят бомаззаи тобистонаву тирамӯҳаро яъне манзуратон карда бошам. Чӣ гуна медонем, яъне айни ҳол мавсими сабзавотҳои тару тоза аст. Ба ҳамин хотир яъне аз ин фурсат истифода бубаред ва ҳатман ки барои аҳли оилаи худ аз чунин хӯришҳо яъне омода кунед. Дӯстони азиз, чӣ тавре дидед? Барои ин намуди хӯриш барои мо 4 ё 5 дона кабачкии миёна дар кор аст. Чӣ тавре дидед? Кабачкиро ба шакли дарозрӯя реза мекунем. мувофиқи табтон метавонед ки танҳо дар орд яъне дар гард тар кунед ҳамин кабачкиро. яъне дар ин ҷо ман ҳам дар гард ва ҳам дар сухарӣ яъне ҳамроҳ карда баъдан дар 4 дона тухм камтари дигар намаку мурч илова мекунем. боз кабачкиро баъде ки дар сухариву орд яъне омехта мекунем, дар тухм ҳамроҳ мекунем дар равғани гарм дар ҳарорати баланд. чӣ тавре дида истодаед? Анамихе аз ду тараф сурх карда мегирем. ва дӯстони азиз, барои начинкаш бошад ним коса яъне дидед майонез, кабутиҳое ки мувофиқи таби шумо аст метавонед истифода баред. 3-4 дона дандонаи сирпиёз яъне чеснокро майда кардам. баъд боз барои дарунаш анамин гуна помидорро дарозрӯя реза мекунему мувофиқи табмон метавонед ки бо дирингам яъне ҳамроҳ кунед. анамихел ба шакли рулет яъне печонда мегирем. дар аввал майонезро мемолем, помидорро гузошта мепечонем мегирем. боиш чӣ бошед дӯстони азиз, наворҳои моро пайгирӣ намоед.